салому алайкум тамошобинони барномаи илм ва технология дар шабакаи Tajlai. ин яке аз аввалин барномаи мо дар ин тематика мебошад ва мо кӯшиш мекунем ки дар ин барнома яке аз суолҳои муҳимтарини асри 21-ро бардорем. ин суол он аст ки оператсионная системаи iOS беҳтарин аст ё Android. Android-ро мо ҳама медонем. Системаи iOS бошад барои ба баъзеҳо фаҳмо будан ин аз компанияи Apple мебошад ва бештар дар телефонҳои iPhone истифода бурда мешавад. яъне оддӣ карда гӯем агар iPhone зур аст ё Android. биёед якҷоя кӯшиш мекунем ки посухи ин суолро биёбем. ҳоло бошад мо оғоз мекунем аз iOS ё ин ки на, беҳтараш аз Android, чунки Android сину солаш калонтар аст. бисёриҳо фикр мекунанд ки таърихи Android аз соли 2008 сар мешавад, ҳангоме ки якумин версияшро бароварда буданд. аммо хато мекунем. дар асл таърихи Android 5 сол пеш оғоз ёфтааст. соли 2003 ҳангоме ки Энди Рубинс бо дӯстонаш мақсад карданд ки оператсионная система барои телефонҳои мобилиро месозанд ва онҳо ин тавр низ карданд ва номи ширкати худро Android Incorporated гузоштанд. пас он Google ин ширкатро мехарад. дар он замон Google ягон мақсаде надошт барои Android ва танҳо барои он гирифта буд ки дар дохили ин система проектҳои худро ба монанди GPS, харита ва дигару дигарро ҷойгир гардонад. вақте ки Google мақсадҳои худро мекашид, соли 2007 аввалин iPhone пайдо мешавад, ки ба оператсионная системаи iOS кор мекард. дар он ҳолат iPhone ғайр аз намуди зоҳирияш дигар ягон беҳбудие надошт ва дар асл пасттар буд нисбати дигар телефонҳои мобилӣ ба монанди Windows Mobile, Symbian ва ҳатто BlackBerry. iPhone якчанд корро якҷоя иҷро карда наметавонист ва ҳатто 3G надошт. дар ин телефон ягон хел барномаҳои дигарро гузошта намешуд. ягон қисми навистаҷотро низ копия карда дар дигар ҷой гузоштан ҳам намешуд ва дар он вақтҳо ҳатто функсияи MMS-ро низ иҷро карда наметавонист. iPhone он вақтҳо оддӣ буд ба мисли телефонҳои тугмачадор ва ягона фарқияташ он буд ки ба ҷои тугмача экрани сенсорӣ дошт ва ҳангоми истифодабарӣ бениҳоят оддӣ ва форан буд нисбати дигар телефонҳои соли 2007. то iPhone ягон телефони мобилӣ экрани сенсорӣ надошт. баъзеҳояшон доштанду аммо на он қадар фораму оддӣ ба мисли iPhone буданд. бо омадани iPhone экранҳои сенсорӣ ба як равияи нав баромаданд ва яке аз қисмҳои асосии телефонҳои мобилӣ низ шуданд, ба мисли оне ки тавассути ду ангушт имконияти суратҳоро наздику дур кардан доштанд, бениҳоят тамошои форани аксҳову наворҳои видеоӣ ва бисёр чизҳои дигар. аз тарафи Google ин қадар навигариҳои технологиро диданду дастҳояшонро тори сар карда дар ҷояшон нанишастанд. онҳо версияи нави Android-ро барои телефонҳои мобилӣ бароварданд. аммо дар он лаҳза партнёре ки телефонҳои мобилиашро дар ин оператсионная система барорад набуд. компанияи Google аз байни ду маркаи машҳур LG ва HTC бояд интихоб мекард. LG он лаҳзаҳо дар бозори Амрико бениҳоят маъруф буд ва барои Google ин чизи бениҳоят лозимӣ буд. аммо дар он вақт LG бо Microsoft шартнома дошт барои баровардани телефонҳои Windows Mobile. компания HTC бошад дар он ҳолат тайёр буд ки бо Google ҳамкорӣ кунад. ва аллакай соли 2008 оператори T-Mobile фурӯши телефонҳои HTC Dream-ро оғоз мекунад. ин телефон яке аз аввалин телефонҳо ба ҳисоб меравад дар системаи Android. дар версияи 1.6 Android боз ҳам навигариҳои зиёде пайдо кард ки бениҳоят пешравии баланд буд. дар давоми ним сол дар ҷаҳон бештар аз 1 миллион телефонҳоро дар системаи Android фурӯхта буданд. дар ана ҳамин вақт Apple ширинии ин бозорро фаҳмиданд ва дар версияи наваш бошад имконияти гузоштани дигар барномаҳоро ворид карданд ва мағозаи барномаҳо App Store ба мисли Android Market пайдо шуд. ягона мушкили он буд ки қувваи батареяи телефон бениҳоят кам буд ва ин чиз ба бисёриҳо писанд наомад. системаи Android дар ҷояш намеистод. дар версияи 2.3 рекорди ҷаҳониро гирифтанд дар истифодаи ин система дар бештари телефонҳо ва пас он версияи 3.0 баромад барои планшетҳо. дар версияи 4.0 ки дар соли 2011 ба кор шурӯъ кард, ҳам барои телефонҳо ва ҳам барои планшетҳо истифода бурда мешуд.
дар ин вақт Apple низ версияи iOS 4-ро баровард, ки дар он метавонистем якчанд барномаҳоро баробар истифода барем. ғайр аз ин модули Wi-Fi пайдо шуд. соли 2012 версияи нави iOS мебарояд, ки дар он Apple харитаи худро пешкаш мекунад. то ин вақт онҳо харитаи ширкати Google-ро истифода мебурданд. ҳамин тавр сол ба сол версияҳои наву инноватсионии ширкати Apple пайдо мешуданд бо навигариҳои зиёде. соли 2013 дар рӯи замин Nexus 5 пайдо мешавад бо версияи нави Android 4.4 KitKat. ин версияро яке аз инноватсионӣ меҳисобанд, чунки маҳз аз ҳамин ҷо пешравии Android оғоз меёбад. дар ҳамин версия кӯшиш карданд ки тарзи оддӣ ва форан истифода бурдани телефонҳоро барои халқ пешкаш гардонанд. бо ҳамин тамом, бинандагони азиз, мо дар муддати кӯтоҳ аз назар гузарондем таърихи ин ду системаи оператсионии телефонҳои мобилиро. аз шумо хоҳиш мекунем ки дар комментариҳо бинависед кадоме аз инҳо ба шумо бештар писанд асту ва кадомеашро шумо бад мебинед. биёед фикрҳои худро пешкаш мекунем. аз хотир набароред гузоштани лайкро ва дар шабакаи мо дар YouTube подписатсия кунед. аз шумо узри зиёд мепурсем барои истифода бурдани калимаҳои русӣ ва англисӣ дар забони зебои тоҷикӣ. мо кӯшиш кардем ки барои шумо боз ҳам фаҳмотар бошад. ташаккури зиёд барои тамошо. хайр.